ассалому алайкум, дӯстони азиз, гунаҳои меҳрубон. Умедворам ки шумо хубу тансият ҳастед. духтаромо беру буромадем. ҳати бачаҷоно, имрӯз мода борон борид. мебинед замину тарай, ҳаво хунукай, шамолаю камтар борон борид. мо хостем имрӯз қати бачаҷоноям магазин бирем. торговый центр эҷа наздики мода пешхонада. ҳамҷо мерем ягон чи барои аҳмадҷон агар маҳқул кунем мехарем. бошава ягон обув, ягон туфлиҳои занакӣ, сапагиҳо ҳастанд. бо ҳам тамошо мекунем. имрӯза влог бо ман бошад духтаро. камтар тамошо мекунем. аҳмадҷон да ягон шапка, ягон сапагӣ ёфту мегирам. намехе духтаро бо ман бошад. Да, бели. Магазин омадем. Кадом магазин? Магазини кари. мо магазини кари омадем. ҷон. Чай бай? Мотоцикл? Мотоцикл. Инҷа шапкои кӯдакӣ барои духтарако. Ча сапагиҳо. худашо вибор мекунад. Вот здесь, Петя. Вот здесь написано «Звездных войн». Звездных войн. Хай ягон хел дигаша вибор кӯхи набошава. Я вақтои кадом патинкара дида будай. ҷон. маълумоти дам мехарам. мумкин харидиянша. Есть кроссовки хшу. Наверное, гифта. Другой поставка нам да. Хауз мебинем машина удромадем. Дига хелба намеша? Звездные войны, белая, вот такая кроссовка. Хабад ини хелё чи? Я не люблю Эм чи хшруан? Я не люблю трансформироваться. Намеша? Не хочу. Я таких не люблю трансформироваться. Бачи хелиша вибор мекунем. Я хочу ботинка Звездных войн белого. Вот который вот такой был, как будто. Я вот такой отойдем. Ҳамин сапагиёрам хушрӯ. 2699 сом. Ой. Мадайни маҳқул шид барои аҳмадҷон. Мама на нас нет кну. Хунак набоша агар. Дуруш пашм дораву камтарака. 3000 буда ёзи арзонш када. 2000 кадия. Ишам хушрӯ. Дарушун қағавз нестаю. Ина нигоҳ кунед скидка шуда 10000. Агар не чанс буда 1599 сом. 2600 сом. 2600 сом. духтаро иҷа хостум ки бо сапагиҳои барои занако барои хумона камтар нишон диҳам. ҷа сапагиҳои ина уги ҳаста, угиҳои арзон. магазини кари ҳамиш нағзай ки агар дута патинка бигирӣ, дута обув бигирӣ, сеюмаш падаркада меоя бепул метиянтона. бароям ма бисёр патинкаҳо ма ҳамин магазини кар мегирам. качествашам нағзай. хела мепӯшӣ, ҳам хушрӯайда ҳамаш. ҳам чизе ки хоҳӣ ҳамин магазинда ҳастай ҳар намуд. эне хеле сапагиҳо ҳастай. мадам хеле сапагиҳо бениҳоят маҳқулай. нархошонам скидка шидагиян, арзонай. намехе духтаро ҳар намудаш ҳастай. ина хеле сапагиҳои дарӯзам ҳастай. сиёҳ. магазини кари бениҳоят вибри калон дора. инҷа каблукдорам ҳастай. хостум барои шумо камтар нишон диҳам. касе ки хоҳад мисол мебина, маҳқул мекуна, мерава мехара. ине хеле ҳастаи замшай. ҳамин хеле сапаги бениҳоят ба ман маҳқулай. ман сиёҳша дорумай ҳамин сапагиҳо. 4500.
бениҳоят хушрӯй. Угира и угиё ба фикрм қиматтарай 3699 сом. Ё ай арзоншам ҳастай, қиматшам ҳастай. Качестваш бениҳоят нағзай. Бинен ки об намегзарона. Агар шумо угиёи арзон гирен, об мегзара, початон тар мешава. мебинед чӣ хушрӯян духтаро. Ҳар светошам ҳастай, ҳар намудошам ҳастай. хай духтаро тамошо кунен. бо кроссовкиёро ма камтар видео кардагиём. кроссовкиёи занакӣ барои худамон. Ма бениҳоят назебинам кроссовкиро пӯшиданша. ҳам удобнаҳай. бинен дар иҷоли ҳар намудшам ҳастай. кроссовкиёро намехед духтаро тамошо кунен то охири видеора. бо ма иҷа агар барои аҳмадҷон ягон кроссовки наёвам, дига магазин медурам. Магазини детский мир медурам. ай уҷа ёфтам, ягон чӣ мегирамша.
духтаро, мо ай магазин омадем. Ай магазини каре наёфтем барои Аҳмадҷон ягон патинка. Вибр накард, маҳқулуш нашид. Магазини детский мир дуромадем, ҷои магазине ки ҳама либосо барои кӯдакуай. Дуромадем Аҳмадҷон анами кроссовкии зимистонара маҳқул кард, вибр кард, гирифтем. Бинем ки чӣ хел хушрӯе, дарунаш пашм дора, ҳамира вибр кардем. Баъд магазини Gloria Jeans дуромадему. Якта шапкаи дига гирифтам, шапацвети патинкаш. Шапкара худаш вибр кард, маҳқул кард. Баъд магазини Fix Price дуромадам. Перчатки барои кухонӣ гирифтам. Якта подставкаи дига барои деги гарма, ягон чизи гарма дар болош мемонем. Хеле подставка гирифтам яктаи дига. Баъд қолабеки барои пичин пухтан, ягон намуд пичин пухтан, хеле қолаба гирифтам ай магазини Fix Price. Тамом духтаро, имрӯза влоги мо фақат магазин буд, нишон додани магазин буд, камтар харид буд. То видеои оянда, худованд нигаҳбон бошад.